бародарои азиз, доим мегӯм ки дар зинда будан ба қадри падару модар бирасем. бовар кунед, пака падару модар дар ҳаёт ҳастай, чизе ки дорен хизматшона кунен, чӣ қадаре ки метавонен хизматшона кунен, чӣ қадаре ки метавонен дар зинда буданшон хизмат кунен, дуошона гирен, чӣ қадаре ки метавонен, барое ки баъд аз даст додани идид неъмат, идид дурдона хеле афсӯс мехӯрен, хеле пушаймон мешен, хеле саротона дар санго мезанен, хеле гирьяву нола мекунен, хеле мутаассифона мегӯен фалон кора накардем, фалон кора, вале суд надорад, вале ягон кор карда наметавонен баъд аз даст доданшон. фаҳмидед? барои ҳамин ҳолеам ки худованд ҷонтона нагирифтай, аллоҳ ҷонтона нагирифтай, ҳолеам ки падару модартон агар зинда боша, баъзеотона равен сартона дар пеши поошон монену бахшиш пурсеншон. фаҳмидед? зеро ҳичи ба вай намебиро, ҳиҷ чизи дунё ба вай намебиро. ягон пулу моли дунё тоза кардаш наметавонад, агар ки ноҳурматӣ карден, дар зинда будани падару модар дуошона нагирифтен, ҳурматшона карден. бовар кунен, фаҳмидед? ака исмоил дар ватсап дар ҳозир як видео мепартом, тамошо кун, пол дигар меша, агар ман нешафҳамам гап нест. фаҳмидед? мақсад ки мақсади ман дар чи ай? мақсади ман дар ҳамин ай ки ҳама чизи дунё ёфт меша, ҳама чизи дунё ёфт меша. замоне буд ки бовар кун, ин бирдаи ноне ки ман ҳозир дар ҳамҷа хӯрдум ку, як бирда нон хӯрдум ҳамҷа ку, замоне буд ки ҳами бридаи нона 3-4 кас мехӯрдем, ё ки замоне буд ки ҳами бридаи нона намеёфтем хӯрем, намеёфтем ҳамин нона хӯрданда, гушна мегаштем. фаҳмидед? ё ин ки нонои қоқи дар линчаҳо тарк ҷамъ кардагира буд ҳамин моменте ки гарчанде давраи серӣ пурӣ буд, давраи хурдӣ мо қадар давраи гушнагӣ набуд, вале буд ҳамин ҳолатош. ҳамаи ҳамун чизо гузашт, ҳамаи ҳамун чизоро гузарондем. алҳамдулиллоҳ ина ирӯз худованд лоиқ дид мон соҳиби тиҷорат, соҳиби кор, соҳиби мақсад зиндагӣ, соҳиби меҳнат, неъмат ҳамаш ҳастай, алло ҳазор бошад. вале ҳамун давраҳоро ҳамаша гузарондем, вале ҳамин ҳозир ҳамаи ҳамин чиз ҳаст, лекин падар ки нест, падар ки дар болои сар нест, я раҳгум кардаем, медони, я раҳгум кардаем. ман баъзан ҳолатҳое мешава ки баъзе корода ба ҳамин маслиҳате ки падар медод, ба ҳамун маслиҳат зор мешавем. баъзан ҳолатҳое мешава ки раҳгум мезанем, дар ҳамин пешбурди зиндагии худмон раҳгум мезанем ва ниёз ба ҳамун насиҳату маслиҳату ҳамин ҷангкунии падар ҳастем. миними ман гарчанде имрӯз худам падарам, 30 да даромадагим, 31 да даромадагим, алҳамдулиллоҳ меҳнати ҳалол қати соҳиби зиндагӣ, хонаву дар ҳама чӣ ҳаст, мошин ҳаст, ина тиҷорат ҳаст, ҳама чӣ ҳаст, вале баъзан ҳолатҳое ҳастанд ки раҳгум мезанӣ дар зиндагит, намедонӣ чӣ кор каранда ва ҳамун момента набудагӣ падара ҳис мекунӣ. фаҳмидед? ҳамун момента ами я насиҳати падарда зори. фаҳмидӣ? ҳатто ҳозиру ман баъзан ҳолатҳое мешавад ки ҳатто ҳозирам ки тамоми бойгарима чизу чорама тиюму ҳамун вақта ҳамун насиҳати падарма фаҳмам, лекин нест. И намебиё, и пайдорам намеша. барои ҳамин мегӯм ҷавоное ки падару модартон зинда ҳай, ин неъмата қадрша донед.
бовар кунед ин неъмата қадрша донед. ин неъмата вақте ба қадрш мерасем ки нестанд. вақти набудагишон дар набудани ҳаминҳоро ҳис мекунед. фаҳмидед? пака ҳастай чӣ насиҳат мекунандтон, ҷанг мекунандтон дар пешрафти корубори зиндагитон. ина накун, ина кун, ина накун, ина кун меган бачам гӯш кунед. бовар кунед. гӯш кунед. дуошона гирен, хизматшона кунед, насиҳатошона гӯш кунед, ба гуфти падару модаратон кунед. ҳар касе дар ин зиндагӣ ба гуфти падару модараш зиндагии худша пеш бара, роҳи зиндагии худша агар ба гапи падару модар оғоз куна ва ба гапи падару модар зиндагӣ куна, иншааллоҳ ягон вақт пушаймон намеша. иншааллоҳ ҳама вақт хирсандай, ҳама вақт дилаш гуфти ҳамун гапо ки чӣ гум як бори зиёдтира қатиш намекаша, намегира, намебара. фаҳмидед? мақсада фаҳмидед чи яъне? ҳама вақт кӯшиш кунед ба гапи падару модар кор кунед. ман алҳамдулиллоҳи нозанин мегум модарам дар ҳаёт ҳаст, вале падар нест. ва ман алҳамдулиллоҳ мегум ки ҳамин ду неъмате ки аллоҳ лоиқи ҳар инсон медона, ман алҳамдулиллоҳ шукр мекунам ки як дурдонаи қиматтаринша дорам ҳозир. як дурдонаи қиматтарине ки ягон чи қати харида ва ба ягон чи фурӯхташ намешава дорам дар зиндагим. аллоҳро шукр.